امروز دوم روزی رمضان тамошобино давоми қиссамона нақл мекунем. хулоса бачаи димангим надоштак загранпаспорт надошт. хая одаме ки ҳеҷ ҷо нарафтагӣ хай ёфтум адрес ҳамаро ёфтум рафтум бачамда загранпаспорти 5 сола кардам истифода 3 моҳа шид то ӯ загранпаспорта дав кардам тайёр кардам бачам 3 моҳа шид. хай ба билетомона харидак тоҷикистона вибр кардам. ё тоҷикистона вибр мекунӣ гуфт ё ки қишлоқа гуфт. тоҷикистона гуфтам мерам агар бимбирамам дар тоҷикистони худам бимбирам гуфтам. хай билетомона гирифт рафтем аэропорт омад пешвозмон гирифт. омад пешвозмон гирифта ки дар регар худаш ами шабҳарам айрегарай айқишлоқ зиндагӣ мекунанд дар райони регар дар 4 микрорайон я сехонака дошта. хай бурдак ма ҳамун сехонага. хай сехонага хона неким ремонт надошт хали хонаҳои қадимӣ яким хал трезор тапчан кардаги то даҳани дари треза барои муҳаммад беҳад апасни бид ганда бид хай тапчана да ҳамун шав тапчана истод канд. хай безопасни карда шунондак маву гуфт ки ту медони ва ака ҳамин хонаҳо ҳамун пособия кӯдакот бигзаранд роид мекунам зиндагита худат пеш бар. майли гуфтам ба тақдирим тан додам. мара монда ки худаш ҳамин 2-3 рӯз пасаш омад Россия. хай ма гуфтам дига намирам. қасама дар қасам хӯрда будам ки тамоман дига ма Россия намирам. дар ҳамин тоҷикистони худмон зиндагӣ мекунам. хай кӯдако ҳардуш майда 1 солу 4 моҳ мобайншон фарқиятай ғам метиян. хай очам гоҳ вақт меояд қати меиса гоҳ вақт апа меояд ёрдам мекунам. хӯрдагӣ ма эконом мекунам ки ҳам як посуда бихарам як духовка бихарам як ҷои хонаро обод кунам. хай ҳамихели 5 моҳ зиндагӣ кардам. 5 моҳ зиндагӣ кардам. баъди 5 моҳ ма 5 сола доштам. агар ба занг зад гуфт ки агар ки набиёӣ гуфт дига пособия наметиян гуфт. уже гуфт 6 моҳ ки шавад дар тоҷикистон зиндагӣ карданта 5 солат месӯзад. ӯ 5 солара тамошобино ма агар шавҳар мекардам 5 солара ку ма намерафтам. ӯ 5 сола документа ма худам ба як рӯзои сиёҳ карда будам. 4 бор аз соати 2 то 8 саҳара ма дар очирати документ спорӣ истодагим. 4 бор мара гардондагиам ба як рӯзои сиёҳ бигем ӯ документа ма кардагим. ай гуфтам документаи ман насӯза ки ма чӣ кор мекунам. ай куҷо мехӯрам ин мардак мара хушрӯ нигоҳ намекунад қатъи занош сарасону саргардонай. хай гуфтам ки мерам. гуфт ки меоӣ рост қишлоқ меоӣ. дига ягон чора надоштам. билет ма гирифтак бачаи холаш омад мара аэропорти новосибирск пешвозм гирифта. аэропорт рост ҳамита бигем ки то ҳамун қишлоқа 3 соати нараҳ буд. рост бурд дар ҳамун қишлоқ фуровардак ма дар қишлоқ зани узбекиш қатъи 4 кӯдакаш бо қатъи ҳамун рафтем бо зиндагиро айнол сар кардем. иншолло ҳамаша нақлтон мекунем лекин барои ман дастгирии шумо дар корай. подписаться лайк ва комментария мондана фаромӯш накунед. барои